Акимович соли таваллудаш 1983 истиқоматкунандаи кӯчаи Саъдии Шерӯзии шаҳри Душанбе буда, аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дастгир гардида, барои куштори модари худ дар курсии айбдорӣ менишинад. чуноне аз маҳмудҳои тафтишотӣ бармеоянд, номурда санаи 29 сентябри соли равон тақрибан соати 19 бегоҳӣ дар ҳолати мастӣ ба манзили истиқоматиашон воқеъ дар кӯчаи Саъдии Шерӯзии шаҳри Душанбе баргашта, насиҳатҳои модарро баръакс қабул карда, нахуст бо алфози қабеҳ модарашро даштном дода, шаъну шараф ва иззату эҳтироми модарро поймол намудааст. дар рафти муноқишат дар ниҳоди Усмонов Дилшод қасди куштори модар пайдо шуда, аз болои мизи ошхонаи манзили истиқоматиашон корди хоҷагиро гирифта ба тарафи модараш ҳамла карда, бо бераҳмии махсус 11 маротиба ба узвҳои ҳаёташ зарбаҳои пайдарҳам зада, бо сангдилӣ махсус ӯро ба қатл расонидааст. шаҳрванд Усмон